Чӣ бор буду қати ҳамин хари оварда? Э, занак, бисёр пақ-пақ накун. Хума, ман хар безор шидам охи. Ино бо хозорбоя гуфтам, биёй, хара мебина, мефурӯшамиш, аки тамоме. Қати ҳамин хара берунам кадӣ. Ин хар хушам дига ё пир шида, ё хелеша ки кор намеоя умуман, э. Кор меоя, кор ҳамиҷа бастаиша, фақат алаф меёри, ов меди. Ай хар ман ягон чӣ фоида надидам. Э, ман хоҳам, ман вақто охир ягон коро буд накист ҳамин хар. 24 соат мехра, хова. Ҳамин оға ҳезум да мерам, ҳезум да боз бор мекунам, хушам мепартоям. Аҳа, ана омад. Ҳа, биё, биё, хозорбои, биё. Дашмонҷон, хонаде? Биё, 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 кор ина. Чо кардӣ, пайро кардӣ, мегана? Ана синҷи пеку ака, худат ҳамин ҷумъабозор монда, худат пешу пеш савдогарӣ, бизнесмени. Я навосарам ку, ки Дашмонҷон пайдо дара. Ман барои ҳамин фарид кардам, ки ҳамин хара бифурӯшам, безор шидим ҳамин хар. Безор шидӣ? Ҳо, ин занакам дига ба калла нагирифташа, оғрӯю чира. Кор намеоя ки? Ин кор намеоя, меғелта ку, шавхо мера сари ме ба банд мебардорем ша. Тамоман ай по пар монда, пири бачида, чӣ хеле шида ҳамин хар. Ҳезум да тағара қати ҳуккада мебариш. Ой, ҳезум пезум ай кор буромада мешава. Намегардад. Не, барои ҳамин гуфтем, ки ягон клиент плен биё, бо тисусу бозор да ҳамара мефаҳмӣ, бифурӯш, барава, дафш ку, безор шидем ҳамин хар. Муғамбир шида. Муғамбир, хеле муғамбир, муғамбир. Келинам безар мешава. Ҳар зарира бардар балқати. Бар хеле кар намея. Ҳозир ман мерам ка, самон теҷада мепартам. Самон таҷеда мепартам, насиб боша, даром клиент пайдо мекунам, миём. Бозош карат набоша. Фаҳмидӣ? Кари ма. Тариф мекунам, насиб боша, картам мегузаронам. Фаҳмидӣ? Шуд, шуд, шуд. Майли, майли. Ман нигоҳ кунам агане. А, ҳозир ман Ҳар чиза шуд, нашид, ҳамиҷа доимам. Занг. Ҳозир клиентам мегирам, мегам. Шуд, шуд. Хоб. Хари бузия, хари ҷонмаста. Фақат хута эҳтиёт кун, фаҳмидӣ? Ягон коҳпо, адир, дашту пушта ки рафте, хута эҳтиёт кун. Ҳакм, ма дига хар сарукор. Дӯстмуроҷон! О, дӯстмуроҷон! А, биё, ина як клиент овардам, ҳамун харта савдо кунем, гуфтам охе. А, хара самон теҷара партофтам охе. А, самон теҷара як клиент пайдо шуд. Ма аки рости гап, ҳамин хар хар. Ҳо, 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 ина хар. Ина хар, ина соҳиби хар, ина худат. Ман кор надорам, ака. Ҳами худтон медонеду ҳами хар, ман кор надорам. Меҳмонҷон, гӯш кун, меҳмонҷон, биё, дӯстмуроҷон, беса. То кардан меша. Меҳмонҷон, гӯш кун. Ин ҳами саҳар худаш ку, прямой худаш ай хоб мехеза. Фаҳмидӣ? Прямой худаш ай хоб мехеза, ту қумаша худаш бор мекуна, сувор меши, прямой ҳезум да мери. Фаҳмидӣ? Туличка, туличка бор мегири, ҳезум бор мекунӣ, прямой омада истай. Фаҳмидӣ? Ана палак палак ов мекашад. И паруша нагу, ҳамсоя, ҳаққу ҳамсоя ҳама агар атажанда паруша кашидезиян, и ҳаққу ҳамсояна ҳамада хизмат карда ховай. Фаҳмидӣ охе? Беҳад хари маъқул хараи. Мегум, пир наш, пир неста. Муса, бара хар меҷахата. Хари ҷавмаста е. Архаш камтар яра шидаги буда. Не, не, хари ҷавмаста, хари соза. Фаҳмидӣ? Бо хозурбор, ин хари ма ҳами қазура. Ҳа, хари беҳтари, хари, хари беҳтари на, меҳмонҷон. Э, хеле ки боша, ин қазур боша, хари ма, ман харма намефурӯшум, э.